ассалому алайкум тамошобинони азиз, рӯзи ҳамагитон ба хайр бошад. Умедворам ки ҳамагӣ сеҳату саломат ҳастед. влоги имрӯзаи мо аз роҳ сар мешавад. инҷо мо магазин рафта истодаем ва барои шумо камтар роҳро зимистони хунуки шаҳри моро навор кардам. дар влоги имрӯза порчае аз мавлуди келинам гузоштам ва порчае аз мавлуди рустам. соҷида ва ҳам рустам дар моҳи январ мавлуд доранд. инҷо соҷида салати браслет омода карда истодааст. аввал анамихел якум қабати мурғро мечинад. анамихел баъдан картошка, сабзӣ, тухм, лаблабӯи сурх, ана инҷо лаблабӯи сурх илова мекунад ва дар болояш чормағз мепошад. ман инҷо барои полдники фарзандон амихел творог кати оладьи омода карда истодам. ана тамошобино, ана михел оладьи творог кати. инҷо 2 пачка творог 200 грамми, 400 грамм творог, 2 дона тухм, 6-8 қушуқ орд ва равғани азами равған илова кард. шакар, камтар ванилин, ана михел дидед хамираш творог михел ҳал шудаги не. кадбонуҳои азиз, ҳозир ман барои шумо як чизи барои ошхонатон лозимия нишон метиҳам. чизе ки ман харидорӣ кардам барои равған. вақте ки блинчик омода мекунед ё ки ягон чиз дар сковородка, ана михел барои чошидани равған ҳамин чиза ман харидорӣ кардам. равғани чи соҷида ина ин ҳамихел ина специальная воронка дорад. михел мерезем, ина михел мерезем. Можно лист, можно сковородку. Дайте, вот сейчас я покажу. Она что сюда? духтарои азиз, ана михел барои чи ба ман писанд омад беҳад қулай будааст. ина бинед, ана михел равған мекунед барои кекс ё ки ягон выпечка беҳад чизи қулай будааст. нархаш 75 рубл. духтаро, ина ман аз он нависондам, интернет магазини аз он нависондам, беҳад писандам омад. хел пухту пасҳо омода кардааст. ҳаматона ҳамихел келини нағз барасонад худованд. меҳнатҳои ҳалол кати келин кардаги будам, ана худова шукр. инҷо лула кабоб, ана ин салат бошад, салати браслет барои хуштомани золим. як тамошобини мо дар комментария навиштааст ки шумо хуштомани золимед, келинатон ҳоли аз дастаи шумо мегурезад, меравад. хато мекунед хоҳарҷон. мафкураи шумо ин хел танг бошад, мафкуратон вайрон бошад, айби ман не хоҳари азиз. барои ҳамин ҳеҷ вақт ҳамин дилатонро вайрон накунед. ба ягон кас бадӣ нахоҳед хоҳарҷон. вақте ки ба ягон кас бадӣ мехоҳед нисбати ягон каси дигар, албатта ҳамун бадӣ хонаи худатон ба медарояд. барои ҳамин ҳеҷ вақт бадӣ накунед ба ягон кас. дар ҳаққи ягон кас надониста гап назанед. канали мо тамошобино, ин канали пухту паст, канали ҳаёти мо чӣ гуна гузаштанаш дар ҳамин бора канал. барои ҳамин ман канал кушодаги, ин як хоббии ман. намехоҳам ки дар канали ман негатив бошад тамошобино. инҷо бешбармак омода карда истодаем. бешбармак ин хӯроки миллии башкиро ва қазоқо аст. ана инҷо бошад боз гӯшти мурғ, ғоз ва гӯшти боготӣ. ана тамошобино, бешбармак омода шуда истодааст. инҷо 3 намуд гӯшт, мурғи хонагӣ, гӯшти ғоз ва гӯшти гов аз сита мегузаронем ва ба дохили каструл картошка медозем. ана михел мепазад дар бульон картошка. баъдан ҳозир гӯшта майда мекунем ва давомаша ба шумо навор мекунам. инҷо хамири худи бешбармакро мешӯрем. чанд дона лиля? калонтара. инҷо 5 дона тухм тамошобино илова мекунем барои хамир. ногуфта намонад ки зани додарам миллаташ башкирка, ба хотири ҳамин мо бешбармак омода карда истодаем. бешбармакро мо дар хонаамон тез тайёр мекунем.
инҷо тамошобино дастархонро рӯстем барои дӯстои Рустам, ҷураҳои Рустам мебиёд. Салати греческий ва салати цезарь, салати дӯстдоштаи ман. Соҷида барои Рустам ва Намихел торти дилак омода кардааст, тайёр кардааст. Соҷида ягон рӯз самина сёмка мекунем, я пурра набор мекунем чӣ хел тайёр кардем. Ҳатман барои тамошобинон. инҷо бошад бешбармак омода шуда истодааст. Бульёнро мегирем, пиёза дар дарунаш майда мекунем барои дар рӯи бешбармак чошидан ва хамирро Намихел тунук мекунем. духтаро Обычно я так сильно не мукой не мучу. Вот у нас надо закрыть, чтобы... Это сам дом запустил. А это почему-то не кипит ртом? Или она не точно? Мешать будешь чем-то, да? Да, сейчас? Процесс реагирует, насыпается. Он не будет слипаться. Сейчас. И все. Необходимо мой смотреть, какие Сама буйна буде там, Ну, ты знаешь, когда если сказать, я целую... Мы берем. Так вот делаем его. Так. Так, теперь сейчас. Вот так вот берем. Вот так. Что, вот видишь, чтобы не слипнулось, вот так надо. Одну партию налил, выложил. Вот здесь тоже потом. Сюда. Один этот. Закинь. инҷо бошад пиёз ва равғани бульёна бар ҳар як қабати хамир Намихел мерезем, то ки байни якдигараш начаспад. инҷо бошад яке аз духтарони командаи ман барои ман тӯҳфа равон кардааст ва якҷоя распаковка мекунем. از دوست دیده آزار و از شحنه خاطر افگار دور از دیار و از یار آمد وطن به یادم با یاد اهل و فرزند شب شد بروز پیوند بر جوش فکر سوگند آمد وطن به یادم. аз тарафи яке аз духтарони командаи ман хоҳараки мо Мағфират ном доранд ба ман равон карданд. ҳазор раҳмат Мағфиратҷон барои тӯҳфаҳои чунин зебою бебаҳо. худованд аз шумо розӣ бошад. духтаро биёед якҷоя дар командаи мо кор мекунем. шумо ҳам Намихел тӯҳфаҳоро соҳиб мешавед. якҷоя иттифоқона дар як команда кор мекунем. ба ширкати Фаберлик ҳамаатонро ба кор даъват менамоям, онҳое ки коркарданӣ ҳастанд. ана духтаро ина бинед, ин барои мевагӣ фруктница дуто ва дуто Намихел кружкаҳои фасони беҳтарин. ҳазор раҳмат Мағфиратҷони азиз. як бори дигар мошобино инҷа ҳама кор катибанд. Настя газмол карда истодааст, Лиза либосҳои тах карда истодааст, Малика бозӣ дорад. ман бошад хӯроки шом омода карда истодам. инҷо дили гов, пешакӣ
1-2 соат пеш дар дохили об як чайни лошка содакати медозем. ҳам мулоим мешавад, ҳам бӯи гӯшт намекунад. ва инҷо ҳам гречка пухта истодам, лапшаи гречневый. Зелени мо замороженный. ба шумо низ иштиёи таом, агар хӯрок истеъмол карда истода бошед. زندگی دیدار یاری محجبینه یا غمی شیرین هجرانش کشیدن زندگی بیداری شبهای تا